салом алейкум бародарони азиз. Имрӯз видеои мо дар бораи ҷойнамоз меравад. Барои ки 2 рӯз пеш масҷиди проспект мерафтам намозхонӣ. Баъд дидем ки дар барми як Қирғизистон як бародармон ҳамқа ҷойнамоз овард мо ва намоз хонда. Аҳамият додум. И ҷойнамоза айлублино як бародармон фаҳмондагӣ буд ки инамҷа ёра хитоиё кадаги ранге ки ям буддизм ҳайкал шиштагӣ бадна. Ду чашмшу ина қошош биниш даҳанаш сериш модагие как будто ам буддизмода хел чикадеста намоз хондеста сажда кадаги барин сурати буддизмора мондагие ҷойнамоз дар хитой бировардага. Барои ҳам бародаро вақти ҷойнамоз мегирем аҳамият бутем чикали ҷойнамоз инам хали ина нигоҳ кунем дута чашм дора қош дора биниш ина даҳанаш чориш мондаги ранги ам буддизмо буду мешинам ку ҳайкалаку ранги ам калагия хитоиё кадагия ҷойнамозои хитоия ина хелиёш хай мешава ё ин ки ягон латаи сиёра гирем ки ягон сурат надошта боша беҳтар мешид. Ва бародарони азиз и видеоро ба ҳамаи бародарон расонем ки бинанд ва ҷойнамози худша аҳамият диҳанд ки чӣ таври ҷойнамоза намоз хондеста. Хай боқӣ дар амони худо бошед то видеои оянда.